салому алайкум дӯстон, дар як дақиқа мефаҳмонам ки айпушти программае ки беи дар Россия Instagram, YouTube, TikTok даромада намешава, барои чӣ манъ кардастанд, штраф кардастанд ва дигар проблемаҳо кардастанд. Чӣ хеле ки медонем, дар Россия аввал истифода кардани Instagram ва баъд истифода кардани YouTube манъ карда буданд ва барои ин мо бояд ки ҳатман VPN истифода мекардем. Лек ба қонуни нав боша, айпушти программа тоқа штраф не, ҳатто ба зиндонам шинонданиям. Сабаби хатарнок будани ин программа ин кори асосишай. Чӣ хел? Вақте ки шумо VPN истифода мекунед дар Россия, шумо гӯё ки дар дигар давлатед, яъне местоположение шуморо дар Англия, Германия ёки дар Новая Зеландия, дар дигар давлатҳо нишон медиҳад. Ба ҳамин хотир Instagram, YouTube ва TikTok шумо кор намедорад. Дар Русия ҳаст видеоҳо, каналҳо, аккаунтҳо ва музикое ки гӯш кардан, пайгирӣ кардан ва тамошо кардани онҳо манъ карда шудааст. Аз вақте ки мардум истифода кардани VPN сар карданд, гӯш кардан ва пайгирӣ кардани ҳама хел видео, музикаҳо ва аккаунтҳо бисёр шуд. Истифода бурдани VPN хатарнок нест ва то ҳол ягон кас айпушти VPN штрафам кардагӣ нестанд ва ба зиндонам кашидагӣ нестанд. Шумо метавонед ки бемалол тавассути VPN суруд ва мусиқӣ ва каналу видеоҳое ки ба шумо дар кори полезниянд бемалол тамошо кунед. Ногуфта намона, як чизро фаромӯш накунед ки тавсия додан ва реклама кардани VPN ба дигар одам и штраф дорад. Хулоса, видеое ки манъ карда шудагиянд, тамошо карданаш полностью манъ кардагия, тамошо накунед и да ягон кас ҳам тавсия натиҳед. То чизе ки барои худ полезняй, ҳамро тамошо кун. Агар ба худ видео маъқул шуда боша, камакак информатсияам гирифтагӣ бошӣ, дар канали Telegram канали мо подписатсия кун, то ки хабарҳои оянда бохабар бошӣ.